вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷаласаи навбатии иҷлосияи сеюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давати шашум ки имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагон Маҳмадтоҳир Зокирзода баргузор гардид, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи инҳисороти табииро мавриди баррасӣ қарор доданд. зимни баррасии масъалаи мазкур таъкид карда шуд ки мақсади лоиҳаи мазкур бартараф намудани норасоиву носаҳиҳии меъёрҳои алоҳидаи қонуни амалкунанда ва мавриди танзими ҳуқуқӣ қарор додани муносибатҳои ҷудогона дар самти фаъолияти субъектҳои инҳисороти табиӣ мебошад. дар иҷлосия ҳамчунин созишнома байни ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи Россия оид ба таъсиси системаи муттаҳидаи минтақавии мудофиаи зидди ҳавоии ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи Россия аз 27 апрели соли 2021 лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи захираҳои генетикӣ, дурнамои сиёсати пулию қарзии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2022 ва давраи миёнамуҳлат ва лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи фаъолияти савдои хориҷӣ мавриди баррасии ҳамаҷониба қарор гирифт. аз рӯи ҳамаи масъалаҳои муҳокима гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд.